Дар раванди сиёсати давлат соҳаи маориф чун омили муҳими пешрафтаи ҷомеа арзёбӣ шуда, баланд бардоштани маърифати аҳолӣ ва беҳтар намудани сатҳи иҷтимоии кормандони соҳаро давра ба давра таъмин менамояд. Таҳти ғамхории роҳбарияти олии кишвар имрӯз марҳилаи якум ва дуюми барномаи компютеркунонии муассисаҳои таълимии мамлакат ба анҷом расида, марҳилаи сеюми он оғоз гардидааст. Анакнун хонандагон аз синфи 5 ба омӯзиши компютер шурӯъ намуданд. Тибқи барномаҳои таълимӣ омӯзиши компютер аз дар синфҳои 5, 6, 7, 8, 9 дар як ҳафта як маротиба ва дар синфҳои болои синфҳои 10, 11 ду маротиба ба роҳ монда шудааст. Ва мо омӯзгорон ва кормандони соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода тасмим гирифтаем, ки ҳамаи он барномаҳои давлатие, ки ба соҳаи маориф аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шудааст, дуруст ба роҳ монда, тибқи нақша чорабиниҳо омӯзиши онро дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ба роҳ монем. Дар муассисаи мо ду та синфи компютерӣ фаъолият карда истодааст. Хонандагон дар синфҳои компютерӣ дарси компютер омӯхта истодаанд. Мо кӯшиш ба он равон карда истодаем, ки дар муассиса ҳамаи хонандагон бо компютер кор карданро ёд гиранд. Ба андешаи омӯзгорон, шавқу рағбати насли имрӯз ба фанни технологияи информатсионӣ беандоза аст ва хонандагон метавонанд озодона бо барномаҳои компютерӣ кор кунанд. Омӯзиши компютер, пешравии технология ин талаботи замон аст ва омӯзгорони мо мунтазам дар вақтҳои холӣ аз дарс, дар вақтҳои таътил аз ба курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши компютерӣ ҷалб карда мешаванд ва мо ҳаракат мекунем, ки дар оянда теъдоди компютерҳоро зиёд намоем ва насли наврасро барои омӯхтани технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ таъмин намоем. Дар муассиса ҳамагӣ 24 адад компютер ҳаст, ки ҳамаи компютерҳо кор мекунанд. Инчунин се то доскаи электронӣ. Мо дар оянда ҳаракат мекунем, ки сатҳи сифати дониши хонандагон аз фанни информатика, яъне компютер, инчунин сатҳи сифати дониши омӯзгоронро низ баланд бардорем. Барномаҳои давлатии компютеркунонии мактабҳои асосӣ ва миёна, такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ, тайёр кардани мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ ва рушди муассисаҳои томактабӣ дар соҳаи маориф амалӣ гардида истодаанд. Ин бозгӯи он аст, ки насли наврасу ҷавони кишвар ҳамчун ворисони арзандаи ин давлату миллат бо аз худ намудани илмҳои муосир дар ободию пешрафти ҷомеаи соҳибистиқлол саҳми арзанда мегузоранд. Гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.